که سفر چخیلی سلامتی خوبه اما تنجی بود خبرگیری اومدی هیچ яка ман медонам худат як одами баақли пеши худат советгирӣ омадам як советам бите яка рачката худат медони ки ман ҳар касам совет наметам мақсад ту тотар имада ман метонам ози тура совет натам я тотарчон ту мақсад тотари ман тура совет метам ягонҷо та ғам набошад тотарчон ман ҳам медонам ки ту мара қадр пеши ман советгирӣ омадаи мақсад ту тотари тотарчон ман ҳамира қадр мекунам ман бисёр гап задани нестам мақсад ту тотари тотарчон так што ҳамин гапҳои мара ҳеҷ вақт айхотират наброр ту тотар имада фаҳмиди охи яка безорам кади ту тотар имада хай ҳамун совета ба темон сози тотарчон кади совета акай ҷамшед тайёре акай ҷамшед бисёр занак рафтем биза брашка ташкил мекунем нигоҳ тимаяка рафтем بعد از 10 минут мезанем бо акам бекунем чанд сомон шид ака 60 сомон шид 60 сомон шида 60 сомон 60 сомон арзонаш намекунӣ акай ҷамшед 60 сомон шида ба фиромашш рафт акай ҷамшед рафтем 60 сомон ҳозир мегирам ран акай мухторҷон ина раҳмат ҳазор раҳмат брат як моҳ пас сум табар мегардонам тамом акай ҷамшед ами акай мухтора надидӣ не надидам тенҷия тенҷия якаҷони адо сомон амура қарз дода будам гуфта бад як моҳ пас бармегардонам қарза гум шида як мошид ту чанд қа қарз дода будӣ уро акаҷон $5000 қарзш дода будам во $5000 не ки ӯ сағирача охирон вақтҳо ай чанд кас хали $5000 қарз гирифта буд ҳар рӯз тай хонашон пури одам буд ӯ мара гуфт ки ҳамидов агар $5000 биём мерам дар турсия ҷарроҳии рожаалишкунакай ку пластический оператсия мекунам тамом ман ура чӣ меомам дига бародаро соат чанд шидаи соат 4 ака раҳмат ҳар чира нашинохтане бачако вақти ҷавоним даку да чиво футбола сахт бозӣ мекардам ку месси яним беситакати роналдо фаҳмидӣ ту байку мезадам ку мепари дайнаҷа мезад фаҳмидӣ ба мепари бада дайҷа мезад и хали мезад бад медирума хит кадести аёда бас ки гната биза педала иҷа ака боварат намекунем чӣ хали боварам намекунем намҷа любой каса раднур ҳамин мухтор чӣ хали бозӣ мекардам мама мухтор ам як туб меовард аз пишти ҳамун стадион амо биза педала гана ӯ месси гуфтам ки як гана ма стадион медурам ку стадион пури балел шик мешава стадион да ҳеч ка нестай ку да чиво ганати ака биза педала иҷа гана нака ака ин красовкиҳо шоҳидӣ метаҳанд ки ман гандаи бад бозӣ мекардам биёрам красовкиёма эй паҳлон инака ака охӣ биза педала иҷа гана нака ака рафтем ки бестене раднӯю